38719 нафар шаҳрвандони вилояти Суғд дар 11 моҳи соли 2020 ба мақсади таъмин шудан бо шуғли муайян ба раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд муроҷиат намуданд. Зимни суҳбат сардори раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд гуфт ки аз ин нишондиҳанда 25808 нафари онҳо ҳамчун нафарони корҷӯ ба қайди расмӣ гирифта шуда ва 13113 нафари онҳо мақоми бекорӣ дода шудааст. дар натиҷаи муроҷиати бевосита ба мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар маҷмӯъ то имрӯз аз ҷониби мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ 18280 нафар шаҳрвандон бо ҷойи корӣ таъмин карда шуданд. дар доираи барномаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ то имрӯз 3485 нафар тавассути роҳхатҳои мақомоти шуғли аҳолӣ ба таври ройгон ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб гардиданд. нафарони касбомӯз дар 13 шаҳру навоҳии вилоят дар марказҳои таълимии калонсолон ва дигар марказҳо бо омӯзиш машғуланд. бо мақсади таъсиси ҷойҳои корӣ ва ба фаъолият машғул шудани шаҳрвандони бекор ба 732 нафар 2 млн 336 ҳазор сомони қарзҳои имтиёзноки соҳа дода шудааст. муҳлати қарзҳои имтиёзнок аз 1 то 2 сол муайян шудааст. ин шаҳрвандон низ бо гирифтани қарзҳои мазкур ба ин ё он намуди фаъолият машғул шуданд, аз ҷумла дар се самти фаъолият ба самти тиҷоратӣ, истеҳсолӣ ва хизматрасонӣ ба шаҳрвандон фаъолият мебаранд ва ҳамчунин дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-21 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба 203 нафар аз ҷумлаи ҳамин 732 нафар шаҳрвандон 203 нафар ба ҳунармандон барои рушди ҳунарҳои мардумӣ низ қарзи имтиёзнок дода шуд. ҳамчунин барои нафароне ки касбу ихтисос надоранд аз ҷониби ин ниҳод имтиёзи 1 сол таҳсили ройгон дар марказҳои касбомӯзӣ дода мешавад. нафароне ки аз хизмати ҳарбӣ омаданд, нафароне ки ҳам тариқи қонуни афв ва ҳам тариқи иҷрои ҷазо аз муассисаҳои ислоҳӣ озод гардиданд, ба онҳо то пайдо кардани шуғли муайян 3 моҳ кӯмакпулӣ дода мешавад. бо гуфти намояндагони раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд дар муддати 11 моҳи соли 2020 ба 3763 нафар шаҳрвандон ба маблағи 1 млн 131 сомонӣ кӯмакпулӣ дода шудааст. дар байни онҳо 743 нафар аз маҳбас озод шудагон, 1852 нафар ҷавононе аз сафи қувваҳои мусаллаҳ рухсат шудагон, 14 нафар шахсоне ки аз ҷои корияшон ихтисор шуданд мебошанд. бинобар оне ки шумории зиёд аст, муроҷиати гирифтани кӯмакпулӣ зиёд аст, ба ҳисоби миёна ба ҳар нафар аз айни ҳол аз 200 то 300 сомонӣ пардохт шуда истодааст ва давра ба давра ҳангоме ки маблағи боқимондае ки ворид мешавад ба шаҳрвандони бекор пардохт карда мешавад. аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатие ки аз хориҷи кишвар баргаштанд ва ба мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ муроҷиат карданд, шуморашон 443 нафарро ташкил медиҳад ки аз инҳо 390 нафар мардҳо ва 53 нафар занҳо мебошанд ва дар натиҷаи корбарӣ бо ин нафарон то имрӯз яъне давоми 11 140 нафар бо ҷойи корӣ таъмин карда шуданд, 105 нафар ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ ҷалб гардиданд ва ба 65 нафари онҳо барои оғози фаъолияти соҳибкорӣ қарзҳои имтиёзнок дода шуд. муқаррароте ки аз ҷониби қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат барои шуғли аҳолӣ муайян карда шудааст, ҳар нафаре ки ҷойи корӣ пайдо накардааст имкони 3 моҳ гирифтани кӯмакпулӣ дорад. аз ин ниҳод гуфтанд ки ҳадди ақли кӯмакпулӣ ба ҳадди музди меҳнати камтарини кишвар 400 сомонӣ муайян шудааст. давоми 11 моҳи соли равон ба ин ниҳод 10510 нафар ҷавонон барои ҷустуҷӯи кор муроҷиат намуданд ки 5551 нафари онҳо ба ҷойи кории доимӣ таъмин шуданд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.